شبنم لایک بزنه خیلی تلفن بیش کنه پا مگزنی اکیس من تلفن قربیو این آیفون 14 پرو مکس پا شبنم نرخش 1600 сомон ина паҷун 1600 сомон айфон 14 Pro Max барои вуйма чхело душанбе дамам хеле истифодаем бара неш свети гол чай 1600 сомон кадамтон бихарем 25 шаҳр ноя вилояти хатлон айшо тимо доставка бепулай лайкора бизане 25 та ага айфон мундаги бардоро 60 та овардем 25 таш мундаги ина бардоро тамошо кунем бардори TikTok машуна чӣ кунем дар YouTube канал дорум дар YouTube ҳам ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷеб зан YouTube дан бардоро канал дорум дар YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷеб TikTok ҳам телефонҷа YouTube дан бардоро телефонҷа бизанед YouTube ҳам канал дорум бардоро кадомитон Honor дори Redmi дори Realme дори Tecno дори Huawei дори дар хонатон телефонои беҳуд дори на шикастагӣ рехтагӣ телефон беҳуд дошта бошед дар хонатон биёред на болои сумтан телефонои пачка тон бардори на марамат тамошо кунед магазини акай сапон аҷа телефон рехтагӣ хубчаш хатина не дори не айфон овардагим A23 Redmi Note 12 овардагим Note 12 Pro Note 12 Redmi на пачка 800 овардагим не A1 Plus ам 800 сомон ина 54 7000 A14600 A54 3000 не A14 128600 ина бардоро кадомитон пачка фонатон бардори ғариб не хеле пачка телефон арой мекунам дар хонатон мақсад наклеткошам мекунам лезва қатиш мекунам нархошон арзон айна 800 сомон A01 Plus Redmi A1 Plus 800 сомон доставка бепулай Redmi A 800 сомон доставка бепулай навай салафан печ айна бардоро бихарен доставка бепулай кадон бардор телефон метем болоштун метен шаҳри Хурмутепа кӯчаи Баҳор магазини акай сумон бимардори марҳамат iPhone 14 Pro Max апай шабнам гуфти шаҳр Душанбе ина паҷон бисёр Душанбе дам хеле истифода мебарем дар хонаи худо бошем.